бозиҳои якчорфиналии Лигаи Чемпионҳо паси сар шуданд. Пас аз рӯйдодҳои фаромӯшнашаванда акнун вақти нафасроз кардан расидааст. Голборон дар бозиҳо, голҳои наҷотбахш ва дар охири бозӣ голҳои наҷотбахш дар охири бозӣ ва пеналтиҳо ҳолатҳое буданд, ки сазовори тамоми мавсим интизор будан ҳастанд. Акнун ки ҷуфтҳои полуфиналӣ маълум шуданд, вақти рӯй овардан бар роҳи тай кардаи дастаҳо ва шонси ба финал баромада қаҳрамон шудани онҳо расидааст. ҳатман обуна шавед ва ҷуфти аввалро имрӯз дар навори мо тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Боруссия ва ПСЖ дар як гурӯҳи марги мавсими имсола буданд. Агар баромади ПСЖ-ро аз гурӯҳ пешгӯӣ мекарданд, касе ба Боруссия боварии комил надошт. Ин мантиқан дуруст буд, зеро Милан мавсими гузашта то ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфта буду, Ньюкасл бошад дар АПЛ мавқеи чорумро ишғол намуда буд. Лигаи Чемпионҳо рӯҳия ва фазои хоси худро дорад. Баъди даври аввал Боруссия дар ҷои охир буду, голе ҳам ба самар нарасониданд. Муқобили Ньюкасл бошад шогирдони Терзич ду маротиба пирӯзӣ ба даст оварданд. Миланро дар сафар шикаст дода, дар даври охир бошад бо ПСЖ мусовиро ба қайд гирифтанд. Хулоса онҳо аз гурӯҳ ҳангомавор аз мавқеи якум баромаданд. Плей-оффро бо рақобат бо ПСВ оғоз карданд. Дастаи нидерландӣ ҳарчанд мукаммал аст, вале ба ин фишорҳо тобовар нест. Новобаста ба ин ҳам дар марҳилаи гурӯҳӣ аз худ дараки калон дода буданд. Боруссия муқобили ин даста бо мушкилӣ дастболо шуд ва кӣ медонад, агар Лук де Йонг дар бозии ҷавобӣ гол мезад, кор то ба куҷо мерафт. Дар якчорфинал Боруссия аз иштибоҳи Атлетико кор гирифт. Дар бозии ҷавобӣ вақте ки Симеоне се тағйирот дар танаффус кард, гӯё Атлетико фаъолиро ба даст овард, вале иштибоҳҳои пайопай дар ҳимоя Атлетикоро аз идомаи мусобиқа бенасиб гардонид. Чӣ хеле ки мебинед, баромади Боруссия ба полуфинал маънои онро надорад, ки даста дар чоргонаи беҳтарини Аврупо шомил мешавад. Дортмунд дар мавқеи панҷуми Бундеслига асту қувваи имсолаи дастаро нишон медиҳад. Норозигиҳо аз мавсими бебарори даста зиёд буданду мушкилот ҳамоно вуҷуд дорад. Даста голи зиёд сар медиҳад ва аз ин ҳам зиёдтар мешуд, агар дарвозабон Грегорро намедоштанд. Танқисӣ дар идораи топ, бароҳмонии ҳамлаҳо ва задани гол иловаи ин гуфтаҳо мешаванд. Тарафи мусбии даста ин аст, ки дарвозабони хуб доранд. Ҳамдигарфаҳмии олии Ҷан бо Забитсер, бозисозии Брандт ва Санчои аз Манчестер омада мебошад. Хубии кор дар ин аст, ки Терзич дастаро хуб медонад ва ротатсия метавонад гузаронад. Масалан, Фулкруг як ҳафта истироҳат гирифта буд. Никласи тозакор мавсими олиро сипарӣ карда истодааст, ё Забитсер, ки нақшашро муқобили Атлетико иваз кард. Дар нимҳимоя камтар меистоду ҳамлагари дуюм дар хатти ҳуҷум буд. Ин хаос дар хатти ҳимояи рақиб меорад. Дар умум Боруссия дастаи таҷрибадор аст, вале миёни полуфиналистон заифтарин аз рӯи натоиҷи имсола ба ҳисоб меравад. Ҳамин ҳам натиҷаи баланд барои даста аст, зеро бори охир дар даврони Клоп буд, ки Дортмунд то полуфинал роҳ ёфта буд. Акнун рақиб қавӣ аст, аммо касе дастаро барои роҳ наёфтан ба финал критика нахоҳад кард. Дар бораи ПСЖ бошад интизориҳо куллан дигар аст. Тобистон Месси ва Неймар аз даста рафтанд, вале ин зарба ба бошгоҳ нашуд. Энрике машғули он аст, ки аз ҳайати ҷавон ситораҳоро созад. Ӯ ба кори худ таваҷҷӯҳи хоса дорад ва ҷояш ояд, агар худи Мбапперо ҳам дар курсии эҳтиётӣ ҷой медиҳад. Пешгӯиҳо расмӣ нестанд, вале 99% Мбаппе тобистон ба Реал Мадрид мепайвандад. бозии Мбаппе ба стили Энрике гоҳи рост намеояд. Ба Луис ҳамлагаре мисли Марата лозим аст, ки тӯбро бо рақобат ба даст дораду ҳунари хуби бомбардирӣ дошта бошад. Ин консепсия критикаи мухлисонро низ зиёд мекунад. Ҳамин буд, ки Тирамо Энрике наздик ба нокомии бузург шуда буд. Хушбахтона Мбаппе бо голи задааш дар дақиқаи 98-ум ба дарвозаи Ньюкасл ПСЖ-ро ба плей-офф баровард. Парижиҳо ба қисмати чапи ҷадвали плей-офф рафтиданд, ки дастаҳои начандон қавӣ он ҷо қарор доштанд. Дар як ҳаштфинал ПСЖ муқобили Реал Соседад дучори мушкилӣ нашуд. Рафти бозӣ бо Барселона бошад ба ҳамагон ошно аст. Корти сурхи Араухо дар бозии ҷавобӣ рафти бозиро сартобапо тағйир дод. Барсаи дар ҳолати қулайбат
май буда ғарқи об шуд. Дар ин ҷо ҳунари бозингарони парижиро ҳам бояд ишора кард, ки новбаста аз бохт дар бозии аввал Барсаро дар хонааш сарнагун карда тавонистанд. То ҳозир системаи Энрике бо мушкилӣ ҳам бошад кор дода истодааст. Натиҷаи даста бошад робарияро қаноатманд мекунад. Баъди роҳ ёфтан ба полуфинал президенти даста Насир Ал-Халайфи Энрикеро беҳтарин мураббии футболӣ номид. Рост қавл будан лозим аст. Финал аз ПСЖ ҳамагӣ як қадами дигар дур аст ва илова бар ин Борусsia Дортмунд дастаи мувофиқ ба парижиҳо маҳсуб мешавад. Дар Лигаи Чемпионҳо дортмундиҳо бо ҳамлаҳои хатарноки худ фарқ мекарданд. Дастаи Энрике бошад ҳатман тӯбро ба идора гирифта ҳимояи рақибро дар азоб мемонад. Дар чунин ҳолатҳо Санчо ва Адемаи бар ин бозингарон худро бояд нишон диҳанд. Контрҳуҷумҳо лозим ҳастанд, вале ин бозингарон сатҳи Лигаи Чемпионҳоро нишон дода наметавонанд. Санчоро алоҳида қайд кардан зарур аст, ки дар як моҳ аз ҳайати ҷавонони МЮ то ба полуфинали Лигаи Чемпионҳоро ёфтан кори осон набуд. Аз тарафи дигар Борусsia дар бозии дуюми марҳилаи гурӯҳӣ бо ПСЖ рақобати хуб нишон дода буд. Терзич ҳатман ки муқобили ПСЖ аллакай ошно тайёрии ҷиддӣ дида истодааст ва умеди ягонаи Борусsia ҳам ҳамин аст. Ёдовар мешавем, ки ПСЖ дастаи бемушкилӣ нест. Бахусус дар зарбаҳои стандартӣ ва ҳимоя баъди аз даст додани тӯб мушкилиҳо ба чашм мерасанд. Иштибоҳҳо ҳатман ки мешаванд, вале Борусsia аз он кор гирифта метавонад ё ин ки не. Инро ҳатман якҷо тамошо хоҳем кард. Хайр дӯстон.